аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. Садриддин Айнӣ. Таърихи инқилоби Бухоро. Баргардонанда ва мураттиб Раҳим Ҳошим. ширкати хонҳо бо муллоён ва ба мулки хусусӣ табдил ёфтани ҳуҷраҳои мадраса. пас аз он ки хонҳои мустабид ба муллоён нуфуз пайдо карданд, гӯё дар байни худ ширкате ташкил доданд. хонҳо ба ҳимояи муллоён такя намуда аз номи шариат ба фуқаро ҳукмравоӣ карданд. шӯришҳоеро ки баъзан ба муқобили зулм бармехост, ёғӣ ё сигӯён пахш мекарданд. масалан, аз амирони манғит амир Насрулло бо Турхон бо фатвои уламо ба Фарғона юриш кард. Муҳаммадалихонро кушт, Ҳуқандро тороҷ кард. дар байни 20 сол ба шаҳри Сабз ки ба муқобили зулм исьён карда буд, 32 сафар карда мардумро кушт, тороҷ кард. дар натиҷа Элии Кенагасро тамоман поймол кард ва шаҳри Сабзро тасхир кард. духтари беки шаҳри Сабз Кенигасхонумро ба зур ба худ зан карда ба Бухоро овард. ин зан барои гирифтани интиқоми қабилаи худ ба гӯши Ботурхон симоб рехта ӯро кушт. Ботурхон пеш аз марг он занро кушта ҷасадашро ба чӯҳи чилдухтарон андохт. хонҳо ин корҳоро ба такя ба нуфуз ва фатвои уламои расмӣ мекарданд. уламо ҳам дар навбати худ дар паноҳи ҳимояи хонҳо дар асоси ярлиғи ё фармони онҳо сардори дин гардида ба фуқаро нуфузи худро ҷорӣ мекарданд. ҳар касе ки бар зидди уламо сухане гӯяд ба шариат муқобил баромадагӣ ҳисоб ёфта ба ҷазоҳои сахт гирифтор мегардид, қатл ё сангсор мешуд. чунончи дар давраи амир Абулаҳад соли 1313 ҳиҷрӣ як аробакашро ба сабаби дар сари пули кироя бо як-ду мулло ҷанг карданаш бо фатвои уламо ба уштуре савор карда бо сангу кулухҳо зада куштанд. касе ки ба воқеаи аробакашӣ сардорӣ мекард, Имод Махтуми Ҷунбул яке аз сардорони аксулҳаракатчиён буд ки дар сентябри соли 1920 аз тарафи инқилобчиёни Бухоро эъдом шуд. дар таҳти ҳимояи хонҳо ихтиёри мадрасаҳои Бухоро тамоман ба уламои расмӣ супурда шуд. уламои расмӣ ҳуҷраҳои мадрасаҳоро ба наздикон ва шогирдони худ абад мулки хусусӣ карда доданд. талабае ки ба ҳуҷрае соҳиб шуда буд, агар аз мадраса рафтанӣ шавад, онро ба талабаи дигар ба маблағе мефурӯхт. ба ҳамин тариқ ҳуҷраҳои мадрасаҳо дар андак вақт ба мулки хусусӣ табдил ёфтанд. ин одати разилона ки дар замони Амир Ҳайдар баъд аз соли 1216 ҳиҷрӣ ё 1799 мелодӣ сар шуда буд, дар аҳди Амир Насрулло ба қатори хариду фурӯши оддӣ даромад. дар даври Амир Музаффар ва Абулаҳад ҳеҷ як талабаи фақир аз мадрасаҳои машҳур барои истиқомат ҷой намеёфтагӣ шуд. муллоҳои калон, писарон ва наздикони онҳо, ҳатто давлатмандони судхӯре ки бо муллоҳо дӯстӣ пайдо карда буданд, 5, 10, ҳатто 40, 50 ҳуҷраи мадрасаҳои хубро ба дасти худ медароварданд. вақфҳои ба талабагон тасхис шудаи ин ҳуҷраҳо ҳаққи ҳалоли моликони нави онҳо ҳисоб ёфта ба киссаҳояшон медаромад. дар ҳолате ки талабагони фақир ба истиқомати хушк дар ин ҳуҷраҳо розӣ буданд, соҳибҳуҷраҳои золим ҳуҷраро ба онҳо муфт намедоданд. ҳуҷраҳои мадрасаҳои хурд дар бадали хизматгорӣ ва шогирдӣ ба талабагон ба орият, яъне ба истиқомати муваққатӣ дода шавад ҳам, ҳуҷраҳои мадрасаҳои калон ва машҳур ба талабагони истиқоматкунанда дар бадали 1-2 ҳазор сум дода мешуд, ки ин маблағро истиқоматгарав меномиданд. маънии истиқоматгарав ин буд ки ҳуҷра дар бадали маблағи муайян барои истиқомат ба талаба дода шуда, маблағи вақф боз ба киссаи соҳиби ҳуҷра медаромад. агар аз 100 талаба яке ба ҳуҷраи истиқоматияш молик бошад, ба сабаби муҳтоҷӣ маҷбур мешуд ки вақфи ҳуҷраашро дар бадали маблағи андаке ба он мулло ва бойҳои судхӯр бидиҳад.
ана ба ҳамин тариқ ҳуҷраҳои мадрасаҳои Бухоро бо маблағҳои вақфи онҳо ба дасти муллоҳои калон ва бойҳои судхӯр даромада монд. талабаи фақир на аз истиқомати ҳуҷра баҳра бурда метавонист ва на аз маблағи вақф. дар натиҷа чунон ки муллоҳои расмӣ ба қадри имконашон ба хонҳои мустабид ёрӣ медоданд, хонҳо низ уламои расмиро хеле хуб ҳимоя мекарданд. ба ҳамин восита уламои расмӣ ба замми нуфузи маънавӣ ва рӯҳонӣ ба нуфузи моддӣ низ соҳиб мешуданд. уламо ва наздикони онҳо ҳуҷраҳои мадрасаро ба моликияти худ дароварда, рафта рафта ба миллионҳо воридоти вақф низ соҳиб шуданд. мулкҳои вақф ки хариду фурӯшашон бо ҳукми Қуръон ва шариат қатъиян манъ буд, барои манфиати муллоҳои калон шаръӣ ва ҳалол шумурда шуд. азбаски ҳаёти моддӣ ва маънавии талабагон ба муллоҳои бадахлоқи мазкур супурда шуда буд, ҳаёти илмии Бухоро бо истиқболи он тамоман маҳв шуда рафт. ба сабаби аз замонҳои қадим як маркази илмӣ будани Бухоро, тамоми китобҳои машҳури олами инсон дар он ҷо ёфт мешуданд. бинобар дар он вақтҳо набудани матбааҳо, тамоми китобҳо ё аз тарафи ошиқони илм ё ки бо пардохти пул бо қалами котибон рӯнавис шуда буданд. ба сабаби гарон будани китоби дастнавис, ҳар як ҳаваскори мутолиа, хусусан омӯзандагон, ба китоби даркорӣ соҳиб шудан наметавонистанд. бинобар ин ба маъное ки акнун дар Аврупо мавҷуд аст, дар назди ҳар як мадрасаи машҳур китобхонаҳои умумӣ таъсис ва дар он ҷо китобҳои даркорӣ ҷамъ оварда буданд. истифода аз ин китобхонаҳо ба ҳар талаба ва ба касони дигар маҷҷонӣ буд. барои аз нав ҷузбандӣ кардани китобҳои варақҳояш даридаву аз ҳам пошида ва харидани китобҳои нав маблағи маълуме аз вақф тахсис дода шуда, барои нозири китобхонаҳо низ вақфи махсус ҷудо шуда буд. ба ин китобхонаҳо то чӣ андоза аҳамият дода шуданаш аз ин маълум мешавад ки китобхонаи мадрасаи Говкушон барои ислоҳи китобҳои даридаву пошхӯрда солона аз маблағи вақф 15,000 сум бо нархи пули пеш аз муҳорибаи ҷаҳонӣ маблағ дошт. дар мадрасаҳои Бухоро қариб 20 китобхона буда, аз инҳо китобхонаи Дорушшифо махсус бо китобҳои тиб пур буд. чунон ки дар фаслҳои боло муфассал навиштем, баъд аз вайрон шудани ҷадвалҳои дарс, баъди аз хурофот иборат шудани дарсҳои расмӣ, ба омӯзиши як қисм шарҳ ва ҳошияҳо муаххарис ё маҳдуд шуда мондани таълим, ҷои истифодаи баъзе шогирдони мустаид ҳамин китобхонаҳо буданд. ба шарофати китобхонаҳо баъзан олимони фозил ва ҷомеъ ба воя расида, ба рафтори худхоҳонаи олимони расмӣ ва ба ҳаракатҳои худсаронаи арбоби ҳукумат муқобил мебаромаданд. ҳеҷ набошад норозигии худро аз ин ҳаракатҳо баён намуда, кайфи гурӯҳҳои мустабидро парронда меистоданд. чунончи дар давраи Амир Ҳайдар, олими Тотор курсовӣ барои уламои расмиро танқид карданаш такфир, яъне ба кофирияш фатво дода шуд ва ба эъдом ҳукм шуда буд. ӯ аз Бухоро гурехта ба зур ҷон ба саломат бурд. дар аҳди Амир Насруллоҳ ба Домулло Ҳоҷибои Хуҷандӣ барои суханони танқидияш дарсгӯӣ манъ шуд ва худаш аз Самарқанд ба Бухоро кӯчонида шуд. Домулло Фазли Ғиҷдувонӣ, Муъминхоҷаи Вобкандӣ, мулло Худойбердии Бойсунӣ, Домулло Марҷонии Қазонӣ ва уламои расмии Бухоро ва аз ҷадвалҳои дарс норозӣ бошанд ҳам зери фишори сахти истибдод коре карда натавонистанд. лекин Шаҳобиддини Марҷонӣ баъди ба Қазон баргаштанаш усул ва тартиботи Бухороро кушоду ошкоро танқид карда, ба мардуми Тотористон аҳволи ҳақиқии Бухороро фаҳмонида тавонист. инак ба ҳамин сабабҳо аҳли истибдод ба фикри барҳам додани ин китобхонаҳо афтоданд. ба таври худ ваҷҳи ёфта дар аҳди Амир Насруллоҳ ба воситаи раиси Бухоро Раҳмонбердӣ Махтум китобхонаҳоро барҳам доданд. Раҳмонбердӣ як қисми китобҳоро ба хазинаи подшоҳӣ бурда, дарашро қулф карда монд, як қисмашро ба муллоҳои расмии калон тақсим карда дод. бо ҳамин ошиқони илм ва шогирдони мустаид аз мутолиа маҳрум шуданд. дар натиҷаи ин ба қавли тадбир роҳи ба таври хусусӣ одам шудан ҳам баста шуд.
маблағи вақфи китобхонаҳо ва бинои онҳо ба махдумҳои фосиқ тахсис дода шуд. то рӯзҳои инқилоб дар бинои китобхонаҳои мазкур фарзандони қозикалон, раис, аълам, охунд ва дигарон бо пули вақт маҷлисҳои бачабозӣ ва майхӯрӣ барпо мекарданд. баъд аз он ки роҳи Бухоро барои аврупоиён кушода шуд, як қисми китобҳои нодире ки дар хонаҳои уламо буд, аз тарафи писарони исрофкор ва шаҳватпарасти онон ба китобдӯстони аврупоӣ фурӯхта шуд. китобҳое ки ба хазина андохта шуда буданд, аз рутубат пусида, аз ҳам пошида ва нобуд шуданд. ба ҳамин тариқ як қисми китобҳои мавҷуд дар Бухоро бо номи худ нест шуда рафт. сомиёни азиз, шумо пораеро аз китоби таърихи инқилоби Бухорои устод Садриддин Найнӣ шунидед. идома дар гуфтори дигар садо медиҳад. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.